Мана бародаро гови навзуйдагӣ гусалаш чиста ба қачаи чорни пёстри тоза зуттия қачаи ояндадура. Мана ба қачаш ба қачаи аргинала барои молкини каси молкина ишшоло раҳмат мега. Сеюм гусалашай нархи мол 11,500 сомона камтарак муомила дура. ҳафта беғарзи гусалаш шир метия. Гусалаҳа киш 2 ҳафтаинаш 20 рӯза шидагайда гусалаш 20 рӯз шузоидагиша гусалаш нарай. Гов барои аҳли чочубариш аҷои бута. Робия равшин ҷуш барои ҷӯшиданаш ягон проблема надора. Ҳар чирчо чакаш. Аҳлиш да як гудак меҷӯшаша ягон проблема нестай. Мулоим шаки хушруя. Зоидагиш сеюм гусалая. Каси молкина ишшоло раҳмат мега. Пуштишам паҳмак хушруя. Гусалаш гусалаи зура каси молкина барои ба қачаш ба қачаи ояндадури зура. Айча байрус любой кас медӯшаша. Масъалаи хӯрдан пурданаш ҳамаш 100%. Нарша 11,500 гуфтагӣ. Мана бародаро гови алла. Гусалааки моддаи фасон дора заводской калай гусалаш. Гусалаш ай пеш мед чиста зутия. Мана пушти гусалаша тамошо кине. Шириш конкретни гавч хушруяй. Каси молкина ишшоло гусалачаш моли аҷоибот меша. Мола моли почабаланди хушруяй. Сони хушру дуранекин. Нарша 13,500 сомон мегем. Бо муомила дора камтар. Барои аҳли хӯрданаш ҳамаш 100% гарантия аст қатъияй. Сеюм гусалаша. Оз ина дандонша нишон метем, дандонша бинем. Ҷа биё. Ина дандонош сари дандон аз даги неста. Дандонош сафеди хушру. Аҳлиш мақсад любой кас меҷӯшашада. Аҳлакай гусалаш гусалаи хубай. Биё баса. Молиёшай гов камтар кунҷолаш камай. Касе одами тарбия кина камтар харобтара не ки хӯрданаш 200%. Ягон проблема надора. Нарша 13 мегем бо муомилаш камтар ҳастай. Ҳамин молкин одам барои гусалаш гира ишшоло раҳмат мега. Гусалаш гусалаи ояндадури хушруя. Гусалаи тамошо кин. Маҳича, маҳича. Чор кунҷаи хушруи паҳма. Мана бародаро ғунуҷини дуюмзой навзоидагия ина нофи гусалакш ғалидагӣ нестай. Як ҳафта шидагда зоидагиша, як ҳафтаина гусалача, гусалаки зутӣ нарай. Чиста аллои тоза ба қачаи чорни пёсурем алла. Як ҳафтаина шид. Мана очаш якта зоидагия ина дуюм гусалаша, яктаи дандони гусалагӣ да даҳанша. Моли аҷоиботи почабаланди хушруя. Каси молкина ишшоло раҳмат мега барои молкини гови қоматбаландай мана пуштиш. Масъалаи аҳлишам 100%. Мо ҷӯшиданша нишон метем, дандонушам нишон метем. Масъалаи аҳлиш ғунуҷинай ягон проблема надора. Ба ҳазур мешини меҷӯше, хали як гудак меҷӯшаша. Ҳар чоричочиш 100%. мақсад чочош ҳамаш 100% кор мекунад. Дар замина ҷӯш мешина, сарои чочош ҳам мекунӣ, шириш мереза. Ҳамаш вода, ягон проблема неста. Чочакои ғавз хушру дора, осон мушакам мекунӣ, напорти шириш ба ҳазур мереза. Ана гусалаш ба қая. Говам гои майда неста, гои бузбалак хушруяй. Нарша 14,000 сомон мегем, бо муомила дора. 14,000 сомон мегем, муомила дора бо.